салом алайкум дӯстон, бародарон ва тамошобинони ҳамешагии канали мо. Бародаро ҳама каса хушомадед ба канал. Дар навори имрӯза якчандта мошинҳои нав қабул кардем, ки пешкашро мегардем. Мошинҳо аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ҳастанд. хоҳиш мекунем видеоро то охираш тамошо кунед, лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед ва зангулаи канала пахш кунед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. Аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. Дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. хоҳиш мекунем ки дар комментариё фикрҳои худро нависед ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, метавонед дар номерои имо ватсапи мо ки рӯи экранда ҳастай сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва як бори дига хоҳиш мекунем ки бародароне ки бори аввал каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шуданро фаромӯш накунед, чунки дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. Мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. рафтем. ВАЗ 2107 ҳаст бародаро. Соли 2007. сӯзишвориш бензин, кузов седан, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолаташ миёна бародаро. мошин балонош 50 фоиза, ҳуҷҷатош бочидагиян, ҷошда бародаро заводид мешавад, 100% ҳамаш кор мекунад. мотораш 1.6 инжектор мега камтар масъала мехӯрад. қарор дорад дар ноҳияи Ёвон. наша 12000 сомон мега. харидори аниқ боша бо савдои хубуш мекунад бародаро. касоне ки харидор ҳастед, барои маълумоти пурратара ба даст овардан рақамҳои рӯйкунанда занг занед. рақамҳои 501 бародаро 33 67 68 ватсап дорад, метавонед ки тариқи ватсап муроҷиат кунед. мошини навбатӣ каравани простой аст бародаро. солаш 92, сӯзишвориш бензин, кузов универсални, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолаташ хуб. мошин бародаро мега задагӣ пусидагӣ надорад, ҳуҷҷатошам бочидагиян. мотор коробка хардавоиш мега созай, аучот мега сримат мекунад, мақсад ки сарош нафурӯхта мешавад. қарор дорад дар шаҳри бохтар. наша 28 мега. мошинхари аниқ боша бо арзон мешавад. касоне ки харидори аниқ ҳастед, рақамҳои рӯйкунанда метавонед ки занг занед, маълумоти пурратара аз соҳиби мошин дастрас кунед. мошини навбатии мо бародаро даявон матиз ҳастад, ки матизи автомат пирсидагӣ буданд. якта ёфтагим. солаш 98, сӯзишвориш бензин, кузов хетчбек, объем 08, коробкаш автомат, ҳолаташ бародаро як тарафша зенаворда мебинед, камтар задагия бародаро, мақсад ки камтар расход дорад. қарор дорад дар шаҳри душанбе. наша 18 мега. мошинхари аниқ боша бо камтар савдош мекунад. бародароне ки харидор ҳастед, барои маълумоти пурратара ба даст овардан рақамҳои рӯйкунанда занг занед. эълони навбатии мо бародаро якта хонаи фурӯшӣ ҳастай. 9 дар хона, 7 сотиқ замин. хонаро чӣ қадр ки мебинед бародаро, ҳамаш ремонти евроремонт, замонавӣ, ягон камбудӣ надоранд. ҳуҷҷат, об, свет, ҳоҷатхона, ҳаммом ҳама чиро дорад бародаро. соҳиб шуда срочно сум дар кора фурӯхта мешавад. хона қарор дорад дар шаҳри ваҳдат бародаро, деҳаи тангаӣ. нақша 690 000 сомон мега. бо камтарак савдо дорад. марҳамат бародаро, чӣ қадр ки мебинед, ҳавлиш полни васат гирди хона маҳкам, ҳавлиш брусчатказадагӣ, хона ҳамаш ремонт. медрои зиндагӣ мекунед. харидор бошед, рақамҳои рӯйкунанда занг занед. Volkswagen Golf ҳастед бародаро. солаш 2000, сӯзишвориш бензин, кузов хетчбек, объем 1.4, коробкаш механик, ҳолаташ хуб. мошин нахаду бародаро, 1 сола ҳуҷҷат дорад, лук дорад, мотор коробка хадавои сол, задагӣ пустагӣ надорад, 4 балони хуб. мошин бародаро нахаду фақат мешини ҳайб мекунед. қарор дорад дар шаҳри душанбе. наша 45000 сомон гуфта истодай.
марҳамат бародаре ки хайдор ҳастед, бораи маълумоти парратара ба даст овардан рақамиҳоро экрана занг занед ва дастгириро фаромӯш накунед. Ҳатман лайк гузоред ва каналда обуна шавед. Раҳмат барои дастгириятон. дигар мошини мо хундай порте ҳаста ки бародаро пурсидаги буданд. Соли 2001 коробкаш механик ҳолатш хуб. Мошин бародор тоза мотор, коробка ходовой соз, пурсидаги задаги надора. Мошина ходовой фақат мегири ҳайр мекунӣ қарор дорад дар ноҳияи Вахш. Нақша 57 мега. Ягон мошинхари аниқгӯша биё ай пеш мега мошина бина. Ҳайкина махсуша савдо мекунем назди мошинда. бародаро варианти арзишӣ набуде, танҳо сумқатӣ фурӯхта мешавад. Касоне ки харидор бошед, рақамҳоро рӯи экрана занг занед, маълумоти иловагӣ аз соҳиби мошин дастрас кунед. ин буд якчанд та мошине ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем. Шуморо манфи мошин, хона, замин, каварти якчизе бораи фурӯхтан ёки реклама дошта бошед, дар имо ёки ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. Ва касоне ки каналда меҳмон ҳастед, хоҳиш мекунем ҳатман обуна шавед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. Раҳмат бародаро бораи дастгирӣ, бораи лайк ва обуна шуданатон. Аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. Дастгирии шумо пешраи мо ҳастед. Хайр то наворҳои оянда.